کیشفتون شما را آخ کرد چی با شما نمیدونن قدری اولادا اگه میخواستم سلفی میکنم خط 16 ساله салом алайкум бинандагони гиромӣ ва подписчикони репортал. Инак барномаи дер боз интизори шумо, яъне барномаи кунковакро омода кардаем. хушхабар, акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ён ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ён ки мехоҳед риши худро ғавз кунед ва ён ки шумо сафедчаи пӯсти бадан доред ё ён ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ён ки мехоҳед қадди худро баланд кунед ва ён ки шумо хароб ҳастед, мехоҳед фарбе шавед ё ён ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, пас ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софт савдо. барои харидорӣ кардан ба рақамҳои дар экран буда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи канали 221 су метавонед муроҷиат кунед, ба шумо тахфиф карда мешавад. имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи барон ва хезе 2020 ва баъзе чизҳоро ба шумо гӯем. аввалан ба ҳамаи мо шумо маълум ай ки барон ай гурӯҳи хезе авлод буд ва дар уҷа хича калони хезе медонист ё чихеле ки хидиш даяре пушмега ма капитанам да солдатон ва пароканда шидани хезе авлода ҳамаи мо шумо медонем, яъне барон абдурозиқ овард ва хезе авлод распачид, яъне дигар барон айқафои хезе нашид. баъдан бошад шахер, карлеон, лилвест, шнапс, симпо ва лонли тасмим гирифтанд ки хезе авлода хезе 2020 кунанд хичон пеш баранд. карочи темаҳоро ҳамаи мо шумо медонем. биёем сари масъалаи асосӣ гузарем. тои рӯзора чандин намёко ай тарафи хезе 2020 барои барон мешид. мисол ба монанде ки шнапс мега дар як киштӣ нигеро рафтаестанд ки яке якташ моҳичаи тиллоӣ меқапа. карочи дар як киштӣ як гала нигер рафтаеста, фаҳмидӣ? баъд яке моҳичаи тиллоӣ меқапа. 100% фаҳмидем ки шнапс кира мега ва чира дар назар дора. ё даяре пеш мега ки хела рафт маҳфили нигерӣ, касе да зур омад гузашт ба блогерӣ. баъд хела рафт яке маҳфили нигерӣ, касе да зур омад гузаштан блогерӣ. да ҳамире пешбо мега ки да тори дарахт мауглиу тарзан ҳардушон ҷураи ҷонӣ, ҳардушон гапзан. да тори дарахт мауглиу тарзан, ҳардаш ҷураи ҷонӣ, ҳардаш гапзан. иҷашам аниқ маълум ай ки шону барона мега ва уже дирим намёк барон дадод. даяр репи дигар боша ленмастер мега агар ма да хайб мефорид селфи мекардам қати 16 сола. 16 сола и абдурозиқаю ва барон боша значит хайб хоҳай. ӯ дарора дидестен тарафи барон. хайб намехом ти хатом инику сола ага мехостам селфи мекам қати 16 сола. ва клипи дигаре да карлеон полни дар бораи барон хондагиай ва ҳатто аввалш да клип меброя ки идис нест ҳақиқата. одаме дар ҳоли барон бозӣ дора дар инстаграм сурати мансур нигматова тамошо дора, яъне барон полни кору бориш қати мансурай ҳозиро. чандин ударо тарафи барон оқибаташ чӣ мешида боша? мақсади хезе 2020 ҳақиқати барона рӯи об роварданай ё шикастани барона мехоҳанд, ё ки шояд барон гапи нави гемсира давно хитиш карду барои ҳамин айхезе кан, яъне навик даре пеш мега ки қати шумо хеста нашид ки шефтон шуморо оқ кард. қати шумо хеста нашид ки шефтон шуморо оқ кард. меги мора касе оқ кадай дурӯғгӯ. абая чи дигар натури ҳамин 6/1 мода шидай. шонемси 6/1 мехост батл биромадан нашидами батл ва ҳозир боша ҳамин кора нави гемси мехоҳа кардан. гуфти рекл ё ҳамин 6/1 мода шидай ё ҳичка намедона қадри авлода. 6/1 чи ба ҳозир шидай мода чи ба шумо намедонан қадри авлода. шумо в курсе будем ки рекл дис залагиай нигерода номи репа дис як 6 мондай не бародаро и контр страйк нест. маънои номи мондагиш яъне ай 6 дис и ҳозир як ташай чихеле ки хидиш дар реп мега то рӯзи батла бо давомшам гӯш мекунӣ. як таша ҳозир ту гӯш дори дигарош мебароя то рӯзи батл. гап сари масъалаи 6/1 рафта хостем як чиз тасдиқ кунем ки шонемси вақте мехост 6/1 батл кардан ҳама ҳар чиш мегуфтанд ки то ишто наметона ё бой мета ё чихе зиди 6 кас мехона. албатта ин кори осон нест, вале шонемси бошад дар бисёр ҷоҳо мегуфт ки ман чандборо батли 2/1 ё 3/1 биромадагиам, вале дар ягон ҷо видеош нест, факт нест.
не ки ба мурури замон гапҳои шонемсӣ рост буромадестай анак чихе бояд бигем ки ростай ҳамин гапҳош марҳамат гапҳои раиниаса чора гӯш кунед شما میتونید تصدیق کنید هر چی همجوز صحبت کردیم که چی مسئله باتل کی ناکامون با امروز یک شوگیر چون روزی شما قطعی باتل کردیم پیش وقت شد 2006 یا 2 با 1 کی بریدگی ما شما بریدگی از اول رقم یک برنامه ва ина бо рекл тасдиқ мекунад ки шонемсӣ дар ҳақиқат дар мактаб батли 8 ба 1 дажӣ мекард ҳамун давра акай шаҳбоз дар мираренко 6 сапер нече нами акай шаҳбоз мезад ва иҷа гап сари чӣ меравад ки нави кам батли 6 ба 1 кардани оё ай дасти нави гемсӣ меомада боша ҳамин батл ё ягон кас тасдиқ мекарда боша ки нави кам батлҳои 2 ба 1 ё 3 ба 1 мекард рекл мегӯяд ки шонемсӣ ҳамун 6 ба 1 мебрид навик чӣ шумо чӣ мегӯед нави кам мебра 6 ба 1 ё не до охир гуфтанем ки хезе 2020 хоҳиши шикастани барон надорад ё просто мехоҳад доказат кунад ки барон кӣ буд дар комментария фикрҳои худтона нависед ва агар касе ки мехоҳад 20 сомонӣ кор кардан рақамҳое ки дар видео будааст ба ҳамон муроҷиат намоед ва соҳиби 20 сомонӣ шавед дӯстон фикрҳои худтона дар комментария ҳатман нависта монед ба канали мо обуна шавед зангувачаро пахш намоед ҳамун як лайки бо богира монед хайр дӯстони азиз то барномаҳои оянда шоду фирӯз бошед.